من همین درس‌ها اشتراک کردم و خیلی معلوماتی من درباره فینانس کم بالانس شد. حاضر 50 کس کار و فعالیت میکند در کارخانه. من گویا که جوابگر هستم پیش این آدم‌ها که باید کار کنیم، پیش رویم، همه وقت نویگری رو آموزیم. من جای شاه جایزه را گرفتم. من در یاد دارم در آنجا هم نیست اشتراک کرده بودم. رحمت. Бизнес-среда. Салом алейкум, бу шумо Беҳрӯз Насриддинов ва ин силсилаи сеюми подкасти Бизнес-среда. Меҳмонони мо соҳибкороне ҳастанд ки омодаанд аз таҷрибаи худ ба шумо нақл кунанд. Мо ин силсиларо бо дастгирии барномаи машварат барои тиҷорати хурди Бонки Аврупои таҷдид ва рушд сабт мекунем. подкасти имрӯзаи мо нақши зан дар тиҷорат ва хусусиятҳои пешбурди тиҷорат аз нигоҳи зан. дар меҳмонии подкасти мо муассиси клиникаи хусусии Шавқат дар шаҳри Ваҳдат хонум Манзура Ғафурова. ассалому алейкум. ассалому алейкум. хуш омадед ва бинёд шуд ҳастем ки дар имрӯза подкасти мо шумо ҳузур доред ва як бора ман шурӯъ мекунам аз саволҳо. барои таъсиси клиникаи хусусии Шавқат шуморо чӣ илҳом бахшид ва чаро маҳз ин соҳаро яъне ки интихоб кардед шумо? як рӯз буд ки ман аз навбатдорӣ биромадам ки сардухтури ноҳия мана дар утоқаш таклиф кард. бо таклиф кард ки ман ҳамчун мутахассис, ҳамчун духтур акушер гинеколог як аппарати ултрасадо гирам. чунки ноҳиямон беҳад калон. ҳамон вақта як аппарат бо як специалист буду кор мекарду. ҳамин ноҳия ба норасӣ хизматрасонӣ мешуд. ба ин фикра ман хонада оилам қатъи маслиҳат кардам. баъд рафтам, хондам, омадам 6 моҳ, ба 2 моҳи дигар Москвада рафтам, хондам, омадам. ба аппарат гирифтам ба ёрдами хештоборону наздикон. аппарат харидам. 2002 сол моҳи январда аввалин шуда шаҳри Ваҳдатда хизматрасонии тиббиро ҳамчун андозборанда соҳибкор корро сар кардам. беҳтарин. қадамҳои аввалини шумо аз чӣ буд? дар ёд оварда метавонед аз чӣ оғоз кардед умуман кори худро? рости гап ман вақте ки корро сар кардам беҳад қиин буд. 2002 ҳоли шароит вазбин буд. халқда қиинтар буд. ҳар кас худашда наметавонист ки шаҳр биёяд диагностика гузаронам. ва халқ мана дастгирӣ шурӯъ кардам. омадан манам коррома шурӯъ кардам. ва 2008 сол ҳамфикрон пайдо шуданд ки ҳамин кабинети мана бо кишотар кунем, яъне расширятся кунем ба маслиҳатҳои наздикону рафиқон, духтурон. мо 10 хуҷра аз беморхона иҷора гирифтиму кори худамона сар кардем. хушбахтона корромон хушрӯъ рафт. мо ба 10 кабинет камӣ кард. баъд мо ҳукумияти маҳаллида муроҷиат кардем. бо ма боз замин ҷудо кардам. 1.5 сол 2 солда сохтмонмон буд шуд. мо корхонаи нав ба ҳамаи шароитош қатъи корхонаи нав гузаштем. кори фаъолиятмона сар кардем. хизматрасонии мо ин корхонаи нав да 24 соата буда. ҳам амбулаторни, ҳам статсионарни хизматрасониро барахмондем. аз ин меборад ки ҳамагӣ ба шумо 8 сол лозим шуд то ин ки клиникаи худро таъсис диҳед. 2002 оғоз кардед то 2008 буд фаъолияти корӣ буд, 10 утоқи корӣ шуд ва баъдан муддати 2 сол клиникаро сохта обод кардем. ин албатта бисёр ёрдами коллегои ман буд. духтурои бисёр бо тарҷиба буд ки қатъи ман кор кардан. халқа бо варишда даромадем. халқ моро дастгирӣ кардан. хушбахтона 2017 сол филиали худамонро дар шаҳри Спитамен, яъне шаҳраки Новда ташкил додем. дар филиали мо 15 коргарони тиб кор ва фаъолият мекунад. душвории асосӣ дар роҳи таъсисдиҳии клиника дар чӣ буд? аввалин душвориҳое ки рӯбарӯ шудед ба онҳо? албатта ин душвориҳо аввал ин маблағ буд. ин масъаларо хал кардем, яъне ки аз бонкҳо қарз гирифтем. нисбат камакак бошадам
процентош камтар бошад мо ба ёрдам додан. Дуюм қини ин буд ки специалистора пайдо кардан. Чунки мутахассисои ҳирфаӣ аллакай ҳама банд буданд, кор мекардан, фаъолият доштанд. хушбахтона имрӯз мо қати 17 духтурои дараҷаи олӣ ва 2 касе ки номзоди илми тиб кор ба фаъолият мекунанд. беҳтарин. Будан хатогиҳое ки ин хатогиҳо барои шумо дарс шуд ва ягон хатогие ки иштибоҳи калон карда бошед, лекин дар оянда онро бартараф карда ҳамчун дарс шуда буд ба шумо? албатта ҷода кор ҳаст, унҷа хатогӣ бисёр мешавад. ман ҳамчун духтур саводнокии молиям камтар пасттар буд. ҳанамин мония манда бисёр қиynӣ мекард. шиносҳое ки оста дар бонкҳо шуд ё ки тренингҳо, семинарҳое ки аз тарафи бонкҳо ки ташкил медоданд, ман ҳамин дарсҳода иштирок кардам ва хеле маълумоти ман дар бораи финанс камкак баланд шуд. ҳаракат кардам ки хатогима такрор накунам. дар бораи ҳамин камтар нақл мекардед. дар бораи барномаи машваратҳо барои тиҷорати худ аз бонки Аврупои таҷдид ва рушд, ин барнома яъне ки дар тиҷорати шумо чӣ гуна кӯмак кард? албатта ин барнома барои кори ман нақшаи муҳим бозӣ кард, чунки ман бо мегӯям ки камакак тарафи молиявӣ саводноким намерасид. қариби ҳамаи проектҳода қариб иштирок кардам, ҳама тренингода, семинарҳода. бо беғайр аз вай Қазоқистон мана рӯй кардан. дар Қазоқистон духтурое ки дараҷаи дунявӣ доштанд ва ё клиникаи шахсӣ доштанд ва ё лексияи худошона хонданд. ман ин лексияро гӯш кардам ва ман ба мактаби калон буд. ба Қазоқистонда рафтам, 1-2 клиникаи шахсиро нигоҳ кардам, омӯздам. ин барои ман як мактаби калон буд. апай манзурам мегуфтед тиҷорати шумо шахсан барои шумо чӣ аҳамият дорад? он ба зиндагии шумо ва наздиконатон чӣ гуна таъсир мерасонад? ҳозир ҳаёти худама аввале ки бефарзандом, аввале ки беназдикому кори худам тасаввур карда наметавонам. чунки ман корхонара як хуҷраи майда сар карда ҳозир 50 кас кор ва фаъолият мекунад дар корхона. ман гӯё ки ҷавобгар ҳастам пеши ин одамода ки бояд кор кунем, пеш равем, ҳама вақт навигариро омӯзем ва ояндада мехоҳам ки ҳама вақт пеш равем. аз ин мебарояд ки сирри муваффақият дар дӯст доштани кор аст, бале? хел дар ҳақиқат корама дӯст медорам. кадом дастовардҳои клиникаи Шавқатро шумо муҳимтар мешуморед? аввале ки ин барои як зани тоҷик, як зани аз ноҳия будагӣ як клиника кушодан, ин як муваффақияти калон буд. 2016 сол конкурси ҷумҳуриявӣ Фаррах гузашта шуд, аз тарафи Бонки Имон Интернешнл ташкил дода буд бо роҳбари Гулбаҳор Мақсудовна. бале. ман ҷои шоҳ ҷоизара гирифтам. ман дар ёд дорам дар он ҷумъа низ иштирок карда будам. унҷода бисёр занои соҳибкори зура дидам, бақвата дидам. фикр накардам ки ман шоҳ ҷоиза мегирам. ман фикр кардам ки ҳама хел бонои хушрӯ, бонои бақват, бонои ҳама хел бонуфус корхонаода кор мекард. лекин хай насиб мода будааст. худо ба шукр мекунам ки ин мо ба расид. барои рушди ояндаи клиника чӣ гуна нақшаҳо доред шумо? чӣ дар фикри чӣ ҳастед? катом хизматрасониҳои навро мехоҳед омода созед дар клиникаатон? албатта пеш рафтан дар кор мо ҳаракат мекунем. оянда мехоҳам ки корхонаро бокушодтар кунам. хизматрасониҳомона боз беҳтар кунем. ҷавононро корда таклиф кардан ва ё омӯзондан ният дорем. дар дигар минтақаҳои Тоҷикистон ҳам низ кушодани ҳастед клиникаи худро? хел ният дорем. айни замон дар шаҳри Ваҳдат ва дар Спитамен аст клиникаи шумо? ду ноҳияда клиника дорем. мехоҳем ки ояндада бо
нав клиникора кушода кунем. беҳтарин. ба шумо танҳо мо аз самими дил барорро орзу мекунем. раҳмат. шумо барои идома додан ва пеш рафтан чӣ ангеза медиҳед? барои пешрафтани кор албатта ман фикр мекунам ки бисёртар хондан дар кор, мутахассис тайёр кардан дар кор ва албатта ай замона қатъи қадам мондан дар кор. илми тибби ҳамин рӯзо қафо намонем. мехостам ки ҳамин клиникаи худамда тибби халқира давом диҳем. мутахассисот тайёр кунем ки тибби халқи ҳамин тоҷиконро, тибби синора, тибби халқира давом диҳем. дар фарҷоми суҳбати имрӯзаи мо пайманзура ба заноне ки ният доранд тиҷорати худро оғоз кунанд чӣ тавсия медиҳад ва барои он заноне ки дар байни роҳ мондаанд, яъне ки тиҷорати худро оғоз карданд лек хаста шуданд, ба онҳо чӣ маслиҳат медиҳед? тиҷорат бурдан барои зан ин беҳад қиин. як тараф оила, як тараф кор, як тараф проблемаҳои кор, як тараф масъалаи маблағ, як тараф бо дигар масъалаҳо ҳастае ки барои зан беҳад вазбин. аввале ки асабӣ нашаванд, ором бошанд, нашуд натарсанд, бо як бор дигар ҳаракат кунанд, консултатсиони программо ва ёда бихонанд, манамин тренингҳода иштирок кунанд. ҳама вақт бонкҳо дастгирӣ мекунад мора, ё ки аз тарафи ҳукумат, аз тарафи чунки мо ҳукумат дорем, давлат дорем, президент дорем, ҷаноби олӣ ҳама вақт занора дастгирӣ мекунанд. илоҷаш ҳаст, фақат аввал шишта мукаммал фикр кардан дар кор, аз тарафи худаш будаги камбудиёро, яъне иҷора гирифта бошад, пули иҷораро вақташда споридан дар кор, андоза вақташда споридан дар кор. баъзе корҳо ҳастае ки аз тарафи худамонам камбудӣ мешавад. бартараф кардани ин камбудиҳо аввал шишта камбудиёи худамона ислоҳ карданмон дар кор. пеш аз шикоят кардан аввал шишта камбудиёи худамона ислоҳ кунем. ана вақте ки камбудиёмон тинҷ шуд, аз тарафе ки худамон ҳуҷҷатгузоримон туғри, ҳамон вақта метонем ки шикоят кунем. ба назари ман апа манзура баъд аз он ки қадар мушкилиро бартараф кардем дигар шикоят карданам намешавад. намумкин аст. танҳо аллакай ин сирри ба назарам сирри муваффақияти шумо дар ҳамин аст ки сараввал шумо мушкилиҳои худатонро мебинед ки дар куҷо мушкилӣ карда, дар куҷо чӣ проблемае пайдо шуд, онро бартараф карда ва баъдан рафтани пеш. ташаккури зиёд мегӯем барои суҳбататон. мо аз дидори шумо бениҳоят шод шудем ва дар навбати худ бошад ба шумо барор ва пирӯзиҳои нав ба навро орзуманд ҳастем. раҳмати калон, шумоям саломат бошен, омон бошен, ба коротон муваффақият. ташаккури зиёд. силсилаи подкастҳо бо дастгирии барномаи бонки Аврупои таҷдид ва рушд машваратҳо барои тиҷорати хурд дар Тоҷикистон омода шудааст. барнома аз ҷониби ҳукумати Швейтсария ва Ҷопон тавассути фонди тиҷорати хурди бонки Аврупои таҷдид ва рушд ки аз ҷониби Италия, Корея, Люксембург, Норвегия, ҳукумати Швейтсария, Шветсия, Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, фонди ҳамкории техникии тиҷорати Тайван маблағгузорӣ карда мешавад, дастгирӣ меёбад. ақидаҳои мусоҳибон метавонанд бо ақидаҳои донорон мувофиқат накунанд. Бизнес-среда.